дар толори кохи Суғдиёни ҷаласаи Раёсати корбозанон ва оилаи вилояти Суғд баргузор шуд. Дар ҷаласа сардори Раёсат ва намояндагон аз шӯъбаву бахшҳои иштирок доштанд. Вохӯри бахшида ба маъркаи муҳими сиёсӣ интихоботи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони зан ва интихобот-ояндаро бо ҳам месозем гузаронида шуд. Хуршеда хоҷазода сардори Раёсати корбозанон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар бораи фаъолияти занон дар соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ маълумот пешниҳод кард. таъкид шуд ки соли 2011 дар вилояти Суғд шумораи занҳои роҳбарикунанда 4000 нафарро ташкил кунад. имрӯз ин шумора ба зиёда аз 9000 нафар расидааст. Садри давлат аз рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолӣ ба масъалаи ифтихори миллӣ худшиносӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. ин аст ки сиёсати пешгирифтаи пешроҳи миллат натиҷаи самарабахш дод. халқи тоҷик ҳамеша дар заргаҳи тамаддуни башарӣ қарор дошт. давраи соҳибистиқлолии кишвар барои занон имкониятҳои зиёдеро пеш овард. пеш аз ҳама мавқеъву мақоми зан дар ҷомеа баланд шуд. истифода бо имкониятҳо занҳо дар ҳама соҳаҳо фаъолияти пурсамар доранд. дар ҷаласа узви маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аъзои шӯрои занони вилоят Мадина Набизода баромад намуд. ддар мавзӯи интихобот раванди демократикунонии ҷомеа баромад кард. таъкид карда шуд ки давоми 7 соли охир кишвар ба як қатор дастовардҳои бузург ноил шуд. интихоботи навбатӣ низ барои ояндаи кишвар ва рушди минбаъдаи хоҷагии халқи мамлакат муҳим арзёбӣ гардид. маҳз тавассути хизматҳои шабонарӯзӣ, нангу номуси баланди ватандорӣ ва донишу заковати баланд худогоҳии миллӣ он нафар буд ки Тоҷикистони азизи мо дар як муҳлати кӯтоҳ аз як мамлакати ҷангзада, аз як мамлакате ки бародару ва хоҳару ба партии нобудӣ мекашид. ҳазорон муҳоҷирон дар берун аз хоки Тоҷикистон бехонаву дар буданд ва то имрӯз беш аз 150 000 нафар кӯдакон ятиму дар хонаҳои мактаб-интернатҳо тарбия мегиранд. ба як давлати ҷавони дар арзии беш аз 190 давлати дунё муаррифӣ гардидаи соҳиби обрӯ ва нуфузи баланд гардид. занҳои фаъоли вилояти Суғд дар чорабинӣ иштирок намуда зикр карданд ки аз имкониятҳои мавҷуда истифода бурда барои ободии кишвар фаъолият хоҳанд бурд. иштирокдорон кулли занони вилояти Суғдро барои фаъолона ширкат варзидан дар интихоботи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон даъват намуданд. зикр гардид ки интихоби дуруст ояндаи кишварро муайян месозад. аз ин рӯ бонувони вилоят бояд пешсаф бошанд. ман ҳамчун зан ниҳоят хушбахт ҳастам ки аз 7 ҳизб он номзадҳои пешниҳод шуданд ва мардуми шарифи тоҷик интихоби худро дуруст мекунад ва мо имрӯз аз он ҳаёте ки давоми 30 сол дорем ниҳоят шоду хурсанд ҳастем. аз ҳама асосияш дар ҷумҳурии мо сулҳу ваҳдат пойдор аст ва ман боварӣ дорам ки халқи азизам мардуми тоҷик шахси арзандии худро барои интихобот дар рӯзи интихобот интихоб мекунанд ки ин барои пешравии зиндагии мардум асос гузошта метавонад. давоми ҷалса якчанд даромадҳо вобаста ба нақши зан дар ҷомеаи имрӯза ба сами ҳозирин расонида шуд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Айюбов барои барномаи иттилоотии хабар.